як вақтҳо шамолҳои файзобод хела сахт мевазид, ки сабадчаи мара рӯз то рӯз тела карда ба пеш мебурд. Пишаки гӯшнара гишна аз ҷои гӯшна ба гӯшнаҳо мебурд. Дар як ҳолате дидам, ки аллакай ман ба ҷое ки намехостам расидам. номаш Вартушка буд. вай мара нағз дид ва ранги бачааш нигоҳ мекард. бачаҷоно, ӯ беҳад занаки хуб буд. падаланата, лекин ки на ҳама вақт. имрӯз худамон як меҳмони нав дорем. кани кӯро танишон тешон. натарс, биро. ана ҳамиҷада мо шинос шидем. салом, ма Самири реперист. ришакӣ, ту ҷои бародари мора занит кардагӣ. брат, мирғӣ нашава охи, бира қатӣ ҳамсолои худат зӯрӣ кун. кори ту набошад, тухмак. братан гӯш кӯ, ози агар ту мара ғам натӣ, ма тура даре пинаво мегирим, карнаи мамет менавозӣ, мешава? биё китоб бихӯрем. халосим кӯ, не халосим кӯ, очаҷон. тухм мара як хафа кард, не ки мо тарафдорим кард. он гоҳ ба мақсаде омадам, ки ҳама вақт пуштибонаш бошам. воблин, ту зӯри бад будай кӯ? ира ман нафаҳмидам. тухмак чӣ шориморие кардане буд ва ман хостам ки инро фаҳмам. тарсондӣ, қариб ки памперс маълиш мекардам, дар ҳамин вақти кризис харидани памперси нава бугӯ. тухмҳои сернок ҳозир наёфтамшон. ҳо, бира бугӯ аки сағирора, бира бугӯ ки Самир дар ма гаповар дора. намегӣ? ному чиай? ту аниқ шашак нестӣ? мумкинае ма тура пашмак бугум? калаҷмонак? мушхӯр. самир ақлаша пеш мебурд ва мо бошам телара. ихе баландае, боварӣ дорӣ ман инҷара мепарам? бовар ки кайф мекардае. вай дар бораи кимчи хел тухмҳои сернок ва орзуи кӯдакӣ худаш гап мезад. баъди хов кардани тухмҳои сернок як дарахти савзе пайдо мешавад, ки моро ба боло мебардорад. дар он боло як қаср ай, дар дури қаср як чуҷа ай ва он чуҷа тухми тиллоӣ метаҳад. хумон бояд чуҷаро айтаи дасти деву халос кунем. ту медонӣ ки чӣ хел ман мехоҳам ҳамун мурға ба даст биёрам. як дона тухмию метавонад ними тоҷикистон ай кризис бирора. орзуи май. намедонам тура чӣ хел бифаҳмонам, не ки дар дилам як ҳиссиёт пайдо шудае, ки ҳамун ҷо ҷои ман. не ки як чира хато нафаҳмда. и ҳама орзуи май, ту ҳам орзута бикун. мара помощник дар кор нестай, худам ҳаллаш мекунам. воблин, и чашморо бӣ. ту метавонӣ ба и чашмот тамоми мактаби яга девона кунӣ духтароша. бе ман як минут фикр кунам. медонам ки беақлияй. ма тура дар ҳамкорӣ даъват мекунам. не ки як чиза фаҳмидан дар кор ай.